Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал. Бори дигар хостам бо шумо як мулоқот карда, ҳамсӯҳбат шавам. Дӯстони азизи мо, подписчикои мо, ки баъзетон интизор ҳастед ҳамин хел эфир кардани моро. Рости гап, чӣ мегӯям, шароит намеёбам, ки ҳамин эфир кунам. Ин чи мо ограничениҳоам сар шуданд, светҳо мемонанд, дигару дигар. Барои хотир як фурсати муносиб ёфтам, ҳозир ҳам дар ин мошин як каме ҳам бошад, бо дӯстҳо як мулоқот кунем, ки бибинем, дар чӣ ҳолу аҳвол ҳастанд дӯстони мо, дӯстони подписчикои азизи мо аз дуру наздик, аз тамоми манотиқи дунё, ки моро нигоҳбинӣ мекунанд. Худо ҳамашонро нигаҳдор бошад, дар касбу корҳошон, дар тану ҷонҳошон, дар тамоми кадом фаъолияте набошанд, бурдборо хоҳон ҳастам, ки Худованд баракот диҳад бар ҳамун подписчикои мо, ки доим моро интизор мешаванд, ки кай ҳамин кас эфир кунанд, як даромада салом алейк кунем гуфта муштоқ ҳастанд, дӯстон. Рости гап, ин эфир мо низ монанди эфирҳои гузашта аст. Ягон чизи нав надорем, ки барномаи аниқ надорем, танҳо бо дӯсто мулоқот кардан ҳасту халос. Ва касоне ки дӯстони мо меҳмон ҳастед дар канал, ҳатман пеш аз он ки ба эфир дохил шавед, аввалан лайк занед, то ин ки пурбинандатар шавад ана ҳамин эфири мо ва дигарҳо низ хабардор шаванд аз эфир, дӯсто. Ва касоне ки дар канал обуна нестед, ҳатман обуна мешавед, дӯстони азизи мо. Рост гап, хеле шуд, ки эфир кардагӣ набудам. Хай, хулоса, сар мекунем. Чӣ мегӯд? Комментариҳои шуморо хондам ва ҳаракат кунед, комментарияи хуб нависед, комментарияи муфид нависед, ки то ин ки хонем, дигарҳо низ аз ҳамин комментариҳо баҳравар шаванд, дӯстони азизи мо. Ҳам мисли ҳамешагӣ, аввалин бинандаи мо, ки ҳар бор моро тамошо мекунанд, аз Чодаки Ӯзбекистон мешаванд, акои Тоҳирҷон Тохтаматов. Ин касе Худованд нигаҳдор бошад. Дар ҳамин, ба фикрам, дар Тоҷикистон хондагӣ ҳастанд. Худо нигаҳдоршон бошад. Тоҳирҷона гуфтаанд, ки салом, аҳли тоҷикон, яъне ки як бо як услуби хос, яъне ки тоҷикҳоро дӯст доштанашонро баён карданд, ки аҳли тоҷикон гуфта ба мо салом додиянд. Мардуми тоҷику тоҷикистониҳо ба Худо нигаҳдор бошад акои Тоҳирҷон Тохтаматов. Ва алайкум салом, хуш омадед, акои Тоҳирҷон Тохтаматов. Ҳамеша эфирҳои моро дунболгирӣ мекунанд, ако. Худо нигаҳдортон бошад. Туйчибек Ахмедов: салому гарму ҷӯшон аз Лондон. Зинда бошед. Дар касбу корҳои мардуми Лондон Худованд баракот диҳад, дӯсто, кот диҳад, дӯсто. Туйчибек Ахмедов, Худо нигаҳдортон бошад. Кадоме занг зада, ҳамин эфирро қатъ карда истодааст? То есть кадом не, акои Абдуғаффор, ҳамун ситораи ҳамин канали мо, ки бо харбузаи Ҷизақ маъруф ҳастанд, ҳамон кас занг задисан, намедонам, чӣ мегӯянду ҳамин эфирро қатъ карданд ҳамон аком. Худо он кас биём дар савдошон баракот диҳад. Комрон Қурбонов: ассалому алайкум, дӯстам, тинҷед, корҳо чӣ хел? Раҳмат, дӯсти азизи мо, бо знаки Мерседес, акои Комрон Қурбонов. Ин кас соседи мо, Худо нигаҳдоршон бошад. Дар касбу кораи ин кас низ Худо баракот диҳад. Строительный бригада: ассалому алайкум аз Похса. Ва алайкум салом бар кулли бинандаои мо, ки аз Похса ҳастанд. Худо нигаҳдор бошад инчунин ин шахсиятҳоро. Низом Низом: салом алайкум, Хуҷам диёро, тинҷӣ? Салом ба кулли мардуми Сомониёну Хуҷам. Масъалаи антенни Мегафон чӣ шуда бошад? Анч хеле ки дисодед. Ҳозир бо ҳамон симкартаи Мегафон ман бо шумо мулоқот кардам, дӯстон. Рости гап, 4G аст, хеле хуб аст. Ҳозираш сураташ нағз аст. То ҳамун Риёмуд, ки поина гӯем, то таи қишлоқа гӯем, 4G ҳастай, дӯстон. Ҳамун хусусан Сомониён дар назар дорам. То ҳол аз Сомониён берун ман проба кардагӣ нестам, чӣ қадар аст, лекин интернеташ хуб. Оғои Низом, зинда бошед. Вақте менависед, ҳамун чизҳоро ҷудо карда нависед. Рости гап, як чи ҳарф, як линга ҳарф нависед, ба зур ҷудошон кардам. Анушервон Раҷабзода, салом алайкум. Алайкум салом, оғои Раҷабзода Анушервон, зинда бошед. Тоҳирҷон Тохтаматов, шумо худатон нағзед, доимо сиҳату саломат бошед. Ҳама ба чидани пахта овораем. Бале, дӯстам, мавсим мавсими ғунучини чӣ мегӯд, пахта аст ва инчунин ғунучини ер яңғоқ. Ба гуфти тоҷико, ки чормағзи заминӣ, ки ҳама ба ҳамин чизҳо авора ҳастанд. Рости гап, пахтаҳо каме арзон аст: 7 сомон, 7,20, 7,30 ҳам хеле мегӯянду то ҳол мо нафурӯхтем. Рости гап, нархҳоро шунидем хел. Ва инчунин, дӯстон, рубл имрӯз поён рафтааст. Рубли русӣ баробар шуд ба 109 сомону 50 дирам. Инам ногуфта нагузарем. Анушервон Раҷабзода, тинҷа, саломатиён аст, худоро шукр. Оғои Анушервон Раҷабзода, раҳмат, ки чӣ мегӯд, моро суроғ мекунед. Дӯсти азизи мо Анушервон Раҷабзода аз Лаҳистон бошед, ба фикрам, дар куҷои ҳамонҷо ҳастанд. Музаффар Сайфуллоев сообщение ро удалить карданд. Голд Голден аз Иркутск салом гуфтиянд. Оғои Тилло Тиллоев. Асрор Ғафуров, салом алейкум, бародари азиз. Ва алейкум салом, бародари азизи мо Асрор Ғафуров, зинда бошед. Тоҳирҷон Тохтаматов, ман дар Хуҷанд солҳои 1989 то 1994 факултети химия биология хонда будам. Худо нигаҳ дорад оғои Тоҳирҷона, ки аз соли 89 то 94 дар Хуҷанд химбиолог хондагӣ будам. Камолуддин, салом аз номи ғарибон дар шаҳри Тюмен. Э, зинда бошанд мардуми Тюмен. Худо ҳамаи муҳоҷирора, муҳоҷирои меҳнатиро дар паноҳи исматаш нигаҳдор бошад. Илоҳим, ҳамин менто дар ягон ҷо онҳоро набинад, ғамшон натиҳад. Дӯсто, хеле ки ҳоло ҳам мебинем, як як ҳамин чизҳо гузашта истодааст. Илоҳим, ҳамонҳоро ҳамеша нигаҳдор бошад Худованд. Оғои Камолуддин. Самир Мама, салом аз Зарафшон. Ва алайкум салом, оғои зарафшонии азиз. Баха, салом алейкум. Ва алайкум салом. Борз, салом аз номи Қиёмуддин ако. Зинда бошанд акои Қиёмуддин. Илоҳим, сарашон дарда набинад акои Қиёмуддина, ки моро суроғ мекунанд. Зинда бошанд. Абдураҳмон Юсупов, салом алайкум. Чӣ хеле, саломатиҳо хубанд? Камнамо шудед. Ман дар Красноярский ҳаям. Зинда бошед, мардуми Красноярский, шаҳри калони бепул гӯем. Касе онҷо мерад, соҳиби вай мешавад, сарпаноҳ. Худо ҳамашон нигаҳ дорад мардуми Красноярска. Моам каме дар ҳамонҷо як солае будем. Он вақто солаи бедокументӣ буд. Дар ҳамон назди акои Фахриддин, акои Файз ҳоҷӣ кор мекардем. Бас стройка акои Фахриддин, ҳоҷи Фахриддин, як вай дошт, як Тойота, ранги ҳамин чизо буд, ҳамин Портерои ҳозира гӯем, ҳам хеле буд, тент. Ба ҳам дар тент мешитем, мерафтем, як стройка адо мекардем, бо онҷо дигар ҷо мекӯчондам. Ҳозир он шаҳрҳоро ман нағз намедонам, лекин ба ҳар ҳол будем дар ҳамон ҷо. Низом, Низом, нисбати Тисел аълотар не? Бале, дӯстон, рости гап, Тисел аку ҷои вай нашавад, боз ба гӯшошон нарасад, нафорашон, нороҳат нашаванд. Рости гап, ҳамин 1-2 моҳ мешавад, ки хело ҳамин, намедонам, аз ҳисоби чӣ бошад, интернет Тисел хело суст шудагиаст. Рости гап, ҳамин навораи ман мепартом, ҳамн Тисел қатъӣ мепартом. Не, пеш вақтҳо нағз буд. 2-3 соат мегузашт. Рост дига, ҳамин саҳар баъд аз бозор монтаж кардам, мепартоям, соати 1:30 то 2-ои шуб ба мегузарад. Абдуғаффор, салом алейкум, бародар. Ва алейкум салом. Амстердам, салом алейкум, мардуми масчо. Ва алейкум салом бар кулли мардуми масчои азизи мо. Асрор Ғафуров, ҳама наворҳои шуморо тамошо мекунему ёди ватану диёр мекунем, хусусан шӯхиҳои ако Сиддиқ. Зинда бошанд акои ако Сиддиқ. Як рӯз наворшон пардохтаму ҳамин соат, рост дигар, агар хато накунам, соатҳои 1-и шаб буде, як кас занг зада истод, ки ҳамун навора гиред аз Ютуб. Ба рост дигар, ҳамун навора гирифтем, лекин навор хеле популярный мешуд. Я як ёд ба мемон бо ако Сидиқ. Худо давлатшон зиёда кунад, тана ҷошон сиҳат дорад. Ман аз ҳамун кӯдакӣ медонам, ҳамун ако ҳамин хел хеле шӯхиҳои вай доштан, мардум вақтша чоқ мекарданд. Ман аз хурдӣ мешиносам он акора. Зинда бошанд. Таҷикистон, Таҷикистон, салом алейк. Шонемат Шероз, салом, шумо нас коро чӣ хел? Раҳмат, акои Шерози Шонемат, зинда бошед. Таҷикистон, Таҷикистон, ҳамун чойхонаи Фараҳманд камера кунед пеши бозори ҷумъа. Обо, ин акаи Фахриддин мегӯед? Шонемат Шероз, куҷонда шумо? Даруни мошинанда, дӯсти азизам. Абдулқосим, бародар, свет аз кадом соат то кай свет ограничение аст? Чӣ қадар суета мекунад? Рости гап, соати 5 бегоҳ мебиёд то соати 10-и шаба. 10-и шаб меморад, боз саҳар соати 5 мебиёд то 8-и шаба. Ҳозираш намедонам, ин вақтинча боша ё ин ки ограничение боша, ина намедонам, рости гап. Шояд он ҷо ремонт бошад, аз ҳамин ҳисоб, рости гап, каме света мекушад. Зинда бошанд. Илем ҳамеша хонаи тоҷикони рӯи дунё дуем чароғон бошад. Шонемат чиро, Аҳрорхоҷа, чӣ хел саломаш гӯед? Рости гап, дар дукони акои вай нестам. Имрӯз вайфаи он кас Тисела, мо Мегафон бо гузаштем. Ҳозираш барои проба бубинем, ки чӣ хел аст ҳамин кор фармудани Мегафон. Инчин аслан барои интернеташ бубинем, ки оё як моҳ мебарад моро ё ки намебарад. Ина пробный гирифтем. Бо хай, дӯсто бошанд, агар поддержка мекардиго, бо не намегӯем, ки барои поддержка. Зинда бошед, акои Шонемат Шероз, 95 95. Таҷикистон, Таҷикистон, ако Хуҷа, чойхонаи Фараҳманда камера кунед як бор. Рост гап, хеле чизо як тақрибан як сол шуду гузашт. Ҳамин як-ду рӯз кадоме навакак дуромадаса, тамошо кардасу, хело гапҳои ако ба нағзӣ фаҳмонд, ки мақсад хел кӯчаи мо гузашта, ама он кӯчаи бои маъруфин хел гузашта омадагӣ будам. Эфир қатъи гапзанон гапзанон, рости гап, вай карданд, ки ҳамон наворо удалить кунед, дигар хел кӯчаҳо нагардед, гуфтан. Сахт сахт нағз фаҳмонданд. Хулоса, бахайр, наворо удалить кардем. Аммо ба ин чизҳоро, рости гап, худамам вай намекунам, ки бо мере як проблема шуданаш мумкин аст. Вақте ки як шахсияте намепурсед, ҳамин навор менешад, метавонад шуморо дар ягон ҷо вай кунад, ки нигоҳ кунед, ки ин типа ҷосус борӣ мешавад. Ҳамон ба лучше ҳамин корро нагӯед беҳтар, дӯстон. Худо нигаҳдортон бошад. Абуалӣ Ғозиев: орд қимат шуд, курс тихок шуд. Рост гап, орд 310, 315, 320 то 330 ҳам хелеҳо ҳастад орд. Курс аку ҳамин қариб шаб нигоҳ кардам, 109 сомону 50 дирам рубли русӣ. Амстердам Аҳрорхӯҷаро салом расонед. Иншоалло, саломи шуморо бар Аҳрорхӯҷа мерасонам, ки хеле дӯсто салом гуфтанд гуфта. Абдулқосим: свет чанд соат мекушад ограничение? Ҳозир гуфтам, дӯстам, шояд фаҳмида бошед. Панҷ шаби панҷ саҳар бошаде. Таҷикистон, Таҷикистон, ҳо ҳо, акои Фахруддин, ҳо, он кас Худо нигаҳдоршон бошад, Худо ҳамаро ҳидоят кунад. Камолиддин: дар ҳаққи мусофирот дуогӯ бошед. Иншоалло, мо ҳамеша дуо мекунем, ки мусофиро барои ризқи рӯзишон рафтагӣ ҳастанд, Худованд нигаҳшон дорад, аз ризқи рӯзии ҳалол ва тани сиҳати хотири ҷамъро барояшон насиби рӯзӣ гардонад, ки соқу саломат дубора бар назди зану фарзанду падару модарошон бозшон гардонад. Рости гап, баъзе хело мегардану ба як наздикошон мегузарад, баъд дар дилошон сахт мемонад, ки ай мусофирӣ чизи ганда будасту ину ва ё касоне ки дар мусофират ҳастанду пайвандошон аз дунё гузаштагӣ ҳастанд, натонистанд омадан, Худованд бар ҳамаи онҳо сабри ҷамил ато кунад. Инчунин Шонеъмат Шероз: коро чӣ хел шусода? Коро додотон бурафтану кор мурд, дӯсти азизам. О ҳамн ба ҳамн пи қадами додоту кора буту веш гирифта бурафтам, маҷбурам ки морам пешшон рафтам. Красноярск ба Мир Ашуров: салом, дӯстам, саломатиҳо хубанд? Дар ҳаққи мусофирони Корея дуогӯ бошед. Э Парвардигор, илоҳим, ҳамаро аз Россия ба Корея барад, ҷои гуфтӣ кунад, ки ҳам хишторо бера кунанд, пул бурумдан гирад. Ин давлати азизи мо обод шавад аз ҳисоби пули муҳоҷираи Корея. Э, зинда бошед, оғои Мир Ашуров, зинда бошед. Голд Голден, акои Тилло Тиллоев: Баҳром Тиллоев қассобро салом гӯед. Иншоалло, акои Баҳром Тиллоевро салом мегӯем, дӯсти азизи мо. Абуалӣ Ғозиев: ограничение то 20 апрел, свет нест, об нест, факт что ба тақдиротон тан тиен. Не, иншоалло, ин хеле ноумед намешавем, шояд ягон ҷо ремонт бошаду соз шавад. Ғариббача: салом алайкум. Ва алайкум салом, дӯсти азизи мо Ғариббача. Илоҳим ҳамаро аз ғарибиҳо азиз гардонад, назди ҳамун пайвандошон бозшон гардонаду аз ҳамин ҷо пулошон ёфта, ризқу рӯзиҳошон ёфта, зиндагиҳошон пеш баранд. Мирзо Маҳмуд: салом алайкум, Муҳаммадхӯҷа. Ва алайкум салом, акои Мирзо Маҳмуд, зинда бошед. Таҷикистон, Таҷикистон, ҳамин молу говора камера мекунад, ако, бозор ба ҳатман номерошона монед, ако, раҳмат. Манам меботам, дӯстам, ҳама ҳар наворо мегӯяд, ки рақамҳошонро монед. Вақте ки ако дар вақти навор кардан ман намепурсам, вақте пауза карда мегӯям, ки ако, рақами телефонтонро гӯед, он кас занг занад, харад ҳамон говтонро, гӯям, мегӯяд: не, дар кор нест, чунки баъзеҳо гӯш ба гӯш мерад, як хело рақам мемонанд, мегӯяд: кор кардан наметавонам, ҷир, ако, гов чо кардед, ако, ин чо кардед, ако, вой чо кардед, гуфта аз ҳамин чизо шикоят кардагӣ аста. Ҳамон бақа одамо рақамҳошонро наметиҳанд, барои хотир оне рақамҳоро медиҳанд, ку оно гов бизнесанд, хеле чизоанд, ба ҳамин маъно ҳастанд, ки мақсад хеле занг мезанад, молаш мегузарад барои вай наздия, масалан, рақами телефонаш метиҳад, вай ҳамун як гови ҳамон бозорбурдагӣ надорад, бо гови нав мехарад, бо пурсков ҳамин бизнесаш пеш меравад. Ҳамин ҳисоб ҳамоно рақам метиҳанд, а так ҳамту мардуми вай рақамаша метарсад додан. Барои як дафъа як бачаро ҳамин гуфти шумо гуфт, ки ҳамин гов ман як реклама кунед, як буқачи ба зебак дошт, ҳамин як реклама кунед, ба савдо равад, гуфт. Ба хай, майлаш гуфтем, рақамшон мондем. Гуфт, ки бовар менаед, гуфт, илтимос, ҳамун шавад, ҳамун видеоро удалить кунед. Чӣ ба, гуфтам. Гуфт, имрӯз 2 рӯз мешавад, ман устоҳиам, кор кардан наметавонам. Ҷир э чиз шуд, э ҷир чиз шуд. Алма хел гуфт, як хел зангам зан, кор кардан нашуд, илтимос кард, ҳамун видеошо удалить кардам. Барои хотири ҳамин чизҳоро дида, шояд мардум телефоншо надиҳад. Бори дигар раҳмат, акои Таҷикистон, Таҷикистон. Асрор Ғафуров: Хуҷаам, дар имконият бошад, ҷойҳои зебои диёра, наворгириҳои Мастчоҳа навор мекардед, хуб мешуд. Суҳбати мусафедора дар бораи Мастчоҳ. Иншоаллоҳ, Асрор Ғафуров, фикри хуб. Шонеъмат Шероз: як чой зур ёфтиян, ҳамин хел маъқул шуда. Калишон дам мегирад. Аинҷа холӣ меомаданд, пур мерафтанд, холӣ меомаданд, пур мерафтанд. Акун ҷо мераванд, ин чизо, фикрҳо дур, ғамҳо дур, роҳат карда мегарданд. Рости, манам хеле кори вай бошад, манам меботам хеле ҷо. Ин рай, ин линия Мастчоҳ такси камтар қиин аст, чунки мардуми худмо то маҷбур нашавад, аз ҷош намехезад. Масалан, мардуми 62, 63 дар Бӯстон, дар Хуҷанд рехтагианд. Рости гап, дар ҳамин 62 мешиносам, таксиҳо рӯзаш ба мумкин ду се рейс шаҳр равада биёд. Мо ду рейс ба зур Бӯстон мерем. Ихтиёр Усмонов: салому алайкум, ман алайкум, ман мардуми Жиглиг, Ҷинғилиқ. Ихтиёр Усмонов аз Ҷинғилиқ. Зинда бошанд мардуми Ҷинғилиқ. Ҳамун кӯҳа хайрат, ҳамин мардуми Ҷинғилиқ доштааст, не ки ҳамун кӯҳ фуромада, болои Мастчоҳро зер мекард. Зинда бошед, акои Ихтиёр Усмонов, илем кам нашавед, мардуми Ҷинғилиқ. Александр Краснов: бобои Хуҷа, салом. Ва алайкум салом, оғои Краснов Александр Саша. Ғариббача: пахта чанд пул килограмм дар завод? Рости гап, 7 мегӯянд, 7,20 мегӯянд, ҳам хел пределы 7,5, ҳавай боло нест ҳозир. Мурод Тураев: салом аз номи Шаҳзод. Зинда бошӣ, Шаҳзодҷони азизи мо. Инчунин Мурод Тураев. Абуалӣ Ғозиев: молбозорро нағз навор гирад, нархи говора фаҳмем чанд сум. Иншоаллоҳ, интизор бошед, пагоҳ барои шумо навор мекунам нарху навоҳои бозорро. Дӯстон, зинда бошед. Рости гап, як ҷои ҳамин наворкунӣ монда барои ман ҳамин молбозор аст, дигар ҷоҳо интересаш мондагӣ неста. Зинда бошед. Салом ба мардуми Горный Щит, гуфтиянд, Мастчоҳ. Ва алайкум салом, Горный Щит, бачаҳо, зинда бошед. Абубакр Абубакров: салом аз номи Комил Холов. Холов Комилҷон аз худи кам ферм канали ду, зинда бошанд. Ба фикрам, агар хато накунам. Таҷикистон, Таҷикистон, рост неки, ҳазрат, масъалаи рақама дар назар доред? О, ҳама хела. Лоиқ Замонов: салому алайкум, насчёти мошин чо кардед? Ман Лоиқ. Зинда бошанд, Лоиқҷон. Э, касе ки мехоҳад пойга занад, пойга мошин дар мошин, ба гуфти соҳиби мошин, ки ключ на ключ, касе пойга занад, рости гап, ҳозир рақами мошиншонро ба ваяш менависанд. Кия ким чӣ буд, як ҳозир номашо менависанд, ман дубора эълонаш мекунам. Касе пойга мезадагӣ бошад дар любой мошин, менависад ҳамун рақамоша ваяша, ҳамин Лоиқ Замонова муроҷиат мекунанд, дӯстон. Устод Заҳур Ашуров м Хуҷа ба пеш. Зинда бошед, акои устод Зуҳур, хуш омадед, хуш омадед, ако, ба ватан Таҷикистон. Ако Хуҷа, гови очабача шавад, номерошонро монед, ако, беҳтарин мешавад. Саломат бошед. Иншоалло, ҳаракат мекунам, ако. Ҳозир, рости гап, вақте ки наворкунӣ меред, ҳамун наздошон баъзеш худашон руст мекунад, баъзеш ягон каприз дорад, масалан, намехоҳад. Ако, мардум майда майда одат мекунад ба ҳамин камера ва худаш бо омада мегӯяд, ки морам нишон диҳед, дигарро бинанд. Рости гап, бозор мефурӯям, чандин нафарҳо ҳастанд, ки мегӯяд: на говам, на худам. Баъд вақте навор мекунам, ҳаракат мекунам, ҳамун одамо натобанд. Хеле бо одамо ҳастанд, ҳамон ба эҳтиёт карда вай мекунам, ки чтобы о пага нагӯд, ки ман туро нагуфтам, ки мана навор нагир, бо наворам гирифтӣ. Ин чизам хеле нозукиҳо дорад. Хай, шумо мегӯед, ки навор ку, мо бинем, лекин мардумам хеле характер дорад, намехоҳад баъзеш дар ҳам хел интернетҳо тобад. Як хел одамо ҳастанд, я навор мекунед, ҳамон одами гирифта бо прикол аш мекунанд, скриншот карда дар ватсапаш ҳар хел прикол ош мекунанд. Ҳамон ба ҳамон баъзеҳо баъд мебиёнд, ман сахт мегӯянд, ки ту чиба моро напурсида дар ҳамон навора ҷогир кардӣ. Ин чизҳо аст, хеле нозукиҳо дорад, ки мардуми мо ҳоли ин чизҳо қатъи ошно нест. Умар Алиев, салом алейкум, кору бор тинҷ, бувайда ба пеш. Вой, чӣ гап шуд? Зинда бошед. Э, ба фикрам, айҷинғилиқа Абуалӣ Ғозиев. Ба чӣ кор машғул? Бергити низда тинҷ. О, худоро шукр, тинҷ, алҳамдулилло. Намедонам, чӣ гап шуда. Аймо чироғмо мурд. Ана бо дубора гирон шуд. Беркит 19 тинҷ, алҳамдулилло, оғои Умар Алиев. Голд Голден Лоиқ замон, ту гуҷонда, Россия ё ватанда? Яком Россиянда. Фаридун Сабуров чизе хостану удалить карданд. Успеть накардем то фуромданшона. Голд Голден ҳоҷӣ, паго прямой эфир мешавад? Не, дӯстам, дар прямой эфир хело сифати навор паст аст, ба ҳамон хотир эфир намешавад. Эфир мекунам ку, хело сифати паст аст навор, ба ҳамон хотир наметонед. Вақте ки камера аз ин тараф, он тараф мегардонед, вай потеря мешавад, ҳамун безеб нишон медиҳад. Ба ҳамон хотир беҳтар аст, ки навор карда партофтан. Хонда 28-27 аст. Касе хоҳад ку пойга зана, ҳамин аком қати пойга. Ин аком, рости гап, намедонам, чӣ хел пойга мезананд. Гуфтанд, ки ключ на ключ, касе хоҳад, агар пойга мезанем. Хондаи санъат, ана хондаи санъати сафед, рақамаш 28-27. Усмон, салом аз номи Далер. Зинда бошӣ, Далерҷони азизи мо. Сафар Сафаров, салом, пагоҳ чоршанбе бозор? Иншолло, агар Худованд моро соғ саломат хезонад, ҳатман кори худам, коре ки пулам метиҳад, партофта барои дӯстон наворкунӣ мерам. Ҳозига ҳамин Ютуб чанд сол шуд, ки ман ҳамин навор мекунам, то ҳоли ман ягон хеле даромад кардагӣ нестам аз ҳисоби ҳамин Ютуб, чунки дар ҳамин ҷои худмон, ба фикрам, монетизатсия нест. Аз ҳамин хотир неста ҳамон даромад аз Ютуб барои ман. Ба хай, ин кор бепул аст. Аллакай барои ман як беморӣ шудааст, ки рафтаем чоршанбе. Ҳамин шумоҳо, ки дар мусофиратҳо ҳастед, ё вақтотон чоқ мешавад, ё аз нарху наво бохабар мешавед. Барои хотири ман рафта барои шумо навор мекунам. Оғои Сафар Сафаров, Александр Краснов, устод Заҳур, аз номи бачаҳои Екатеринбург табрик кунед, мошин нав гирифтиянд, К5. О, зинда бошанд, акон. Ҳамун К5 бо шумо дар ҳамун суҳро официал назадед, ки акои устод Заҳур, кадоме ҳамин симкарти Мегафонро харидорӣ кунам, гуфт, ки якта участка як К5 задааст. Гуфт, бо шумо набошед ҳамун К5 задагӣ. Холиқов Шамсиддин, совлуқҳоро бисёртар съёмка кунед. Ҳаракат мекунем, дӯстам, чунки инҷанда гӯсфанд камтар медорад нисбати дуюм участка. Инҷа конаш дуюм участка аст, ки ман аллакай бас кардам унҷо рафтан. Чӣ ба? Чунки аллакай дилгир шудам, чунки даромад нест. Ман незашта унҷо расход карда мерам. Бо агар бошанд шахсиятҳое, ки гӯянд, ки картаро монед, ҳамун. Пули як рейсе ки шумо Бӯстон меред, мебед, мо мепартем, шумо равед, барои мо навор кунед аз бозори дуюм участка. Бо рости гап, мекунем ҳамин корро. Рости гап, атак ҳозир наворҳои ман на халяву ҳастанд барои шумо, бинандаҳо. Зинда бошед. Таҷикистон, Таҷикистон, лучше камера карда партед. Иншоалло, ҳаракат мекунам, ки бо сифати хуб. Ман навором, ҳамин камерам, телефонам М32, Samsung М32, бо ҳамун качествои фулаш навор мекунам. Full HD ку алавай қатъӣ карда, ба качестворо 1080 карда мепартам, ки ҳамун навор зеботар биёд. Ва шумо агар ҳамун дар телефонотон наворҳои ман мепартом, вай бошад, ки безеб бошад, ҳатман даромада качествои 1080 кунед, мисли оҳина борин тамошо мекунед. Зиндаву саломат бошед. Устод Заҳур Ашур Александр, раҳмат, ҳама ка ҳафт насиб кунад. Зинда бошед, раҳмат. Ман беҳад Зафира насиб кунад, ҳозира шукр мегӯям. Акои устод Заҳур Ашуров, Сафар Сафар, як буқачаи гибриди калон медарод аз Комсомол. Ҳаракат мекунем, агар ба торикӣ нафурӯшандаш, мо каме рӯзтар мешавад ва мерем, ҳатман наворашон, чунки мо условияро надорем, ки барои мо освещение бошад, ки ҳамун говҳоро, гӯем, дар торикиам рӯшан карда гирем. Агар рафтем, рӯз бошад, ҳатман ҳамун гибрида навор мекунем, дӯстон. Дилдор Гиёев, салом алейк. Чӣ ба дар торикӣ? Чӣ ба торик нест, дар рӯшноӣ аст. Просто хеле дар дохили хона намешавад, онҷа ғавғо ё ки хушам нашуд, то магазин наравам. Назди кӣ мегӯяд, Аҳрорхӯҷа. Як бор мерам, майла, барои хотири дӯсто. Баъзеҳо Аҳрорхӯҷаро мешиносанд, я о суроғ мекунанд. Рост, дар ин торикак каме рафта, як 20 дақиқаи дига ман бо шумо ҳамсӯҳбат мешавам ва рост гап, худоҳофиз бинам, чунки бояд омода душ пӯш кардан дар кор, ки свет мемаруду баъд дар торикӣ сал азоб. Аммо як мерам ҳозир ҳамун назди дукони Аҳрорхӯҷа ба навор мекунам. Сулҳиддин Низомов, салому алайкум, ҳамсинф, тинҷият, хубед? Худоро шукр, дӯсти азизи мо, оғои Сулҳиддин. Зинда бошанд, Сулҳиддин. Абубакр Абубакр, лоиқ лақат, дигар кор надорӣ ту. Илтимос, ҳаракат кунед, ки дар иззати нафси якдигар нарасед. Ака, ҳар ки ҳар чӣ мегӯяд, ҳаракат кунед шумоҳо хел вай не. Оғои Абубакр Холов, хеле нагӯед. Строительный бригада, навор зиёдтар кунед, ҳамаша видео гиред буқаҳоро, дӯсти азиз. Вале ҳамин ҳафтаи наворам 30 минут шуд. Ҳар навором 22 дақиқа мешуд. Ҳамин навори ҳафтаи гузашта 30 дақиқа шуду. Рости гап, ин хеле навораи калон мегабайти калона мехӯрад, ҳамон бо дастгирӣ мекард. Ё бошанд, барои мегабайт пулӣ бояд дастгирӣ кунед, ки то ин ки хеле навораи бисёр барои шумо гирем, малол мо нашавад. Рости гап, Усмон, ха-ха-ха, хандидан. Зинда бошанд. Сафар Сафаров, бачаи падроғ ҳам ту гуфтанд. Бачаи падроғ чӣ гуфта бошанд? Як бор дига, Сафар. Иншоалло, ҳаракат мекунем. Оғои Сафар Сафаров, нафаҳмидам, манзури шумо чӣ буд. Ихтиёр Усмонов, ако, шумо як илтимос, Ҷумъабозор мардум бисёртар гӯяд, пастяни тамошо мекунам. Ҷумъабозора, рости гап, соҳиби бозор намемонад, ки навор кунам ҳамун бозор. Аз ҳамон ҳисоб ман мурғбозор ба медорам ва як каме барои дӯсто аз ҳамун нарху навои аввалин дараҷаи Маҳсулотҳо аз ҷумлаи орду, роғану, биринҷу, намедонам, гӯшту ҳамин чизо навор мекунам. Овозам нағз рафта истодааст, дӯстон? Не, толи ягон билет нахаридем, ки 5 2 моҳ 10 рӯз пули тақсигӣ Хабаровск. Хай, меҳнати ҳалол будааст. Ӯ К5 ӯ болобутро намешавад, дӯстон. Ӯ қимор, азартный игры медорад. Ҳамин чизи ҳалоли худотон нағзад, дӯстон. Сулҳиддин Низому ҳамсим, имрӯз барвақт хоб кунед, боз пагоҳ ба бозор меред, иншоаллоҳ. Шеан, ассалому алайкум аз Европа. Европа, Европа, Азия, Евразия мегуфт, ки бачаҳо аз Европа буданд, зинда бошанд. НЗ проект, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳазрат, инҷа ҳаво гарм, хунук? Пахта чанд сум? Пахта 7 сум, 7, 7,20. Ҳамин предели 7,5 айдия, ай боло нест. Ассалому алайкум. Мана ҷои ҳамвақтини мо омадем. Ассалому алайкум. Хубе? Шеанхо Голден, раҳмат. Пагоҳ мо аз Иркутск навори шуморо интизор ҳастем, иншоаллоҳ. Мана дӯстон, касоне ки мехостанд дуконро бибинанд, хесем, ҷои рӯшноӣ омадем, дӯстон. Намедонам, чӣ гап бошиду, бинандаҳои мо каме кам, 26-та, яво 30-та буромонду. Хай, кам. Хай, худо нигаҳшон дорад, касоне ки моро дидану моро толи хабардор нестанд, мо эфир кардем, ҳамашон худо нигаҳдор бошад. Ҳатман навдорам дия, бо ҳамн кве зер мекунеду, буромада лайк зада, бо дубора доред, дӯстон. Ҳасан Сафарзода, салому алайкум. Ва алайкум салом, оғои Сафар. Сафар ҷумъабозорам ба ҳузур, навор гир, шефи бозор Иркутсканда Голд Голден. Фаридун Сабур Акосида, баъди обозӣ чӣ хеланд? Баъди обозӣ, ассалому алайкум, сразу бурундан ма, баъди ман навбат доштам. Сабуров хеш ака Аҳмадбек мешаванд. Як вақте такси дам, ҳозир намедонам чӣ бе чӣ кору. Аҳрор шуморо шинохт, магазинчи. Бо баъди обозӣ нағза бурдан, навбат дида, бо навбатшу хестан рафтан дӯстону. Бо хай, ростигап, наворшон хай одем. Сербои Салимӣ веда, нуми шумо гардаме и часки якай марам ту ам лафзи мо, тарзи гапзанӣ мо нашинохтед. Аз тарзи лафзи мо часки якӣ. Номи шумо гарам Шербой бошед дар кор. Лоиқ гуфта, соз яка пеши Пулод рафт, чиба намерӣ? И ба фикрам, амун Абубакр дар назар дорад. Шербой Салим недия. Нафаҳмидам, чӣ недия гуфте. Участки якая мурам. Якум участка. Бурҳон ҳолям одам медузад. О, бовар кунед, ганда данерам саҳар медурад навбат. Ба баъди саати ҳамун навбати якумаш дига мегӯфт, ки ман дар точка меёвед. Точкашу пеши бозор. Ҳамонҷо хокпӯшак мекунанд. Ассалому алайкум. Ҳамонҷо одамон мебардоранд, вақте одамо адо мешаванд, баъд мефуранд, дар пеши худ меистанд. Ми коршон ам маъқул пеш пеши худ мефуранд. Хела ҳамун одамо мешиносанд, чун меранд дар мошин шишт бура. Мо дар автовокзал ду рейс мегинем ё дар берун чор, даже панҷ рейсам ай мекунанд. Бурҳон. Шаҳром 05, салом алейкум. Лоиқ рекламаш кун, усто Пулода сартароша. О бобой, ки боша? Пулод сартарош кия? Намешиносам Пулод. Машраф Ҷумаев, салом алейкум. Ин хуҷа ман Машрафҷон, саломатӣ хубанд? Соседи мо зинда бошед, ман ҳамсоётон. Ҳа? Дар нуми шумо гардаме дунё дисодамра. Нумошон хунсоям зинда бошанд. Машраф Ҷумаев. Шербой Салимӣ, мавзӯи суҳбат чиза ман нафаҳмидам, бо неки ягон сухан кунам манам. Дар нуми шумо гарам, оғои Шербой. Ман дар сари навор гуфтам, ки эфире мо мисли эфире пешинамо, мо ягон чи махсус барнома надорем, ки дар ҳамун барнома, дар хусуси ҳамун барнома суҳбат. Мо просто ҳамин подписчикҳо ки салом алейкум, ҳолпурсӣ, ин дига ягон чи нест. Зинда бошед, Шербой Салимӣ. Дилдор Гиев, ана мешуда ку рӯшноиҳо бо омада назди вайфи Аҳрорхуҷа. Зинда бошам. Бачаи Англия, он кас шинохт. Шоҳрух дӯсто, салом аз Тюмен. Зинда бошам мардуми Тюмен. Инчунин Шоҳрух дӯсто гуфта, яки спортсмен. Машраф Ҷумаев, саломи моро ба ҳамаи ҳамсояҳо бирасонед. Иншоаллоҳ, ҳаракат мекунем, ки ба шумо расонем. Бой Аюбхон, чуту? Кудом занг зад? Э, Меликшоё? Иншоаллоҳ, саломи шуморо бар кулли ҳамсояҳо мерасонам, дӯсти азизи мо, ҳамсояи пешини мо Машрафҷон. Ҳоло қарор доранд дар Меҳрободу ва намедонам, дар Россия бошанд, дар кор наметавонанд. Объектҳо бутун мардум сараш гараш кутурчик намеёбад. Куҷо шуда шумо? Объекти 30 000 ҳозирам истода, шумо нигаҳ карда. Устои чирадаст. Шоҳрухон, тинҷа шумо? Нағзе, саломатиётон хуб аст? Чӣ ҳол доред? Шоҳрух дия дӯстур. Хай, нағз. Машрафҷон гуфтам, ман дар Сургутам, дар Мазори Шариф. Зинда бошанд мардуме, ки дар Мазори Шариф кор мекунанд, касб корашон баракатӣ аст. Шукри Худо, раҳмат, мурам тун, шумо тинҷа, саломатӣ? Худоро шукр, дӯсто. Зинда бошанд ҳам Шоҳрух, ҳам ҳаме ҳамин касе комментария нависааст. Худо ҳамаро нигаҳдор бошад, дӯсто. Инчунин акои Шербой Салимира аз меҳмони ин канал бидиҳам. Ай, дӯсто, рости гап, баъзеҳотон бе подписка тамошо мекунед. Ҳатман подписаться кунед дар канал, дӯсто. Машраф, сад ҷаҳон ташаккур, раҳмат, дӯстам Машрафҷон, зинда бошед, зиндаву саломат бошед, дӯсто. А? Шумор дисоя ка. То 22 кас ман нигоҳ кард. Асрор Ғафур, Худованд шуморо нигаҳдор бошад. Раҳмат, дӯсти азизам, раҳмат барои таманниёти хубатон, дӯсто. Машраф Ҷумъа, Аҳрора салом гӯед. Шуморо Амстердамам салом гуфта буд. Амстердам ҳар касе шинохтанду нишинохтанд, салом ту гуфтаям, дӯсто. Меҳмони имшабаи мо акои Муҳаммадҷон аз Хоҷигӣ Зарафшон. Ҳамин гап заинтересованы, ки чӣ гап бошад дар ҳамин ҷа. Чӣ хел мегӯм, ки ту дисоди. Мумкин ино гап занад, ҳамин шумо бинад. Ино гап. Шаҳром 05, Аҳроқӯшӣ салом гӯед. Лоиқ Замонов, ман любой зоти мошина пойга мекунам, вызов жду. Ана Лоиқ Замонов бо 28, бисту чанд буд мошиншон ва Хундай Соната, Хундай Сонати сафед, любой касе вай мекунад пойга. Саломат бошед. Теҷе чортану салом, боботояр, шашлик кай тайёр мешавад? Рости гап, тайёр кард, зангаш мезанед, заказ менед, тайёртон мекунад. Ва Худованд ҳамаатон нигаҳ дорад, муҳоҷиро, мусофирои меҳнатӣ, муҳоҷирои меҳнатира. Оф five, салому алейкум. Алейкум салом, оф панҷ. Ин спонсораи канал ҳеҷ нагурумдано. Гош Якут неста? Гош Якутия нест, муаллим нестан. Ашура. Не, ӯ муаллим унҷа Заҳрдинов нестан. Ино бутун не. Гиев Шомаҳмад, дар Иркутск тамошо дорем трансляцияра. Зинда бошад мардуми Иркутск. Ҳаму Ваҳид Ваҳидов биям, салом, дӯсти азизи мо. Ма як бобо дорем, доем менависанд, ки ман боботон гуфта. Зинда бошад ҳаму бобои мо. Агар касе шиносашон, салом моро расонад бар ҳаму бобо. Самир Одинаев, салом. Ва алайкум салом. Бой Меликшо чиз мегӯм, бобои Меликшо низ салом, зинда бошанд. Куҷо такси дар кора? О, такси гирам, шаб гирам, барам ту. Обо, не, шумо успеть карда, тамошо карда, тақрибан 1500 просмотр шуд ҳамун навору. Гуфтам, ку саати ҳамин яки шаб буд, ки ҷир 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 телефон сообщение омсодааст, мехонам, ҳамун наворро удалить кунед. Ман маҷбур хестем, удалить аш кардем. Александр Краснов, ки вай буда пойга мекардиги, равад хешу табораша ҳай гӯяд, бо эраш сараш метем. Лоиқ Замонов аз Зарафшон, аз маҳалли Навобод, Хундай Соната 25, бистчанда ва любой зоти мошин пойгӣ мекард, ключ на ключ. Мекарданд. Ку номаш? Ку? Мегӯяд, ки номаш гири, гӯш каш. Спонсор пайдо шуданд, спонсори канали мо. Мисли ҳамешагӣ Шамс Шоди Муҳаммад Заҳрдинов. Салому алейкум. Ва алейкум салом, дӯстам. Хеле чун номи шуморо дар ҳамин эфирҳо нахонда будам, камтар гум кардам, ҳамун сарлавҳаи номатонро хондам. Ва акои Шоди Муҳаммад Заҳрдинов, зинда бошед. Дар касбу кори шумо низ Худованд баракот ато кунад, дӯстам. Рост гап, дар ахири эфир даромадед, як 10 дақиқа дига эфир ба худоҳофизӣ, чунки ҳоз свето вай мешад, ба мо раҳ гум мекунем дар торикӣ. Мемра камтар дия. Голд Голден Лоиқ 077 қати чӣ? Лоиқаш ку. Лоиқ Замон, у кого есть духа, жду вызов, гуфтян. Лоиқ Замонов. Кунумаш. Ма шумо чашмотон намегузарам. Ба немисия. Не, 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 Лоиқ Замонов дидам. Лоиқ Замонов, мана шумо привет. Привет, привет. Ту хуба, тинҷ бардаме? Хештум эша? Хештум будям, дӯстам. Самир, Самир, видеоҳои мурғбозорро ба гап не. Шоди Муҳаммад, саломатиҳо хуба, Архуҷаро салом гӯед. Шоди Муҳаммад Зардинов. Сахт саломаш гӯяд. Зинда бошанд. Голд Гол Лоиқ газ 69 хати Славо. Гуфтанд, любой зоти мошин гуфтанд. Машраф ҷон, светкушӣ сар шуд. Бале, авлода салом гӯед. Лоиқ Замон салом ту гуфтанд. Зинда бошанд. Оббо, зиндаву ҷовид мон ҳар ки накӯном зист. Зинда бошед ҳамотуне, дӯстони азизмо. Ҳамеша шуморо хурсанд бинам дар ин дунё ва дар охират. Зинда бошед. Илоҳи ҳамеша хонатон ҳам хеле чароғон бошад зимистон, тобистон. Мана Худо хоҳад Лоиқ Замону ҷумъабозоранд, агар фаромӯш накунам, ҳатман дар ҳамун наворе ки мурғбозор навор мекунам, ҳамин вай шуморо чӣ мегӯд, як бор дига реклама мекунам. Ягон духдор бошад, агар ключ на ключ хати шумо мезанад мошинаша. Илоҳим ба дарди сар нағартем ҳамин реклама. Фаридун Сабуров, бозор меред, фақат боботоира бо шашликҳои 70% нун, 20% равған, 10% гӯшт навор ме, дигар шашликчиҳоро навор гиред. Данум шумо гардме. Фаридуна. Фаридун Аҳрор сахт салом мегӯяд. О. Аҳрор даҳан шубан шуморо сахт салом гуфтам, акои Фаридун. Он кас марамтун акои Фаридун, аку морам ҳамун як нафъаш мерасад, мерем ди ҳамунҷа гирет мешавад, гиреф ба маҷбур мешавем, мо рекламашон мекунем. Зинда бошед, Фаридун Сабуров. Сабуров, Сабуров. Сабуров. Шоди Муҳаммад чизе навистану удалить карданд. Александр Краснов, як бори дигар аз номи мо муҳоҷирро салом. Зинда бошанд акои Краснов Александр. Шоди Муҳаммад Заҳрдин, соати чанд мекушад света? 10 ба. 10 бо чанд соати дигар? Як соата. Аҳрор хуҷа. 2 соати дига свет гуфти узбекҳое ки учрилadi. Аҳрор салом гуфтям, Фаридун. ТЖ 4 9 чизе навистеду удалить кардед, успел нашуд хонданашба. Зинда бошед. Ҳаматон Худо нигаҳ дорад, дӯстони мо. Фаридун гуфтям 20, Александр Краснов мегӯянд ки Фаридун Сабуров 20 донаша фурӯ мебаранд. Аку 20 дони ва чен я лочара дия? Ҳа? Я нуни бозорӣ. Ҳозир ҳамун шашликорам анама қадарӣ кардиги ҳастанд. Як шампури дароз дар байнаш ранги як вай борин. Худо нигаҳшон дорад. Молбозор фаромӯш гуфтам ку ман як оят гуфта будам ки ман Худованд агар зинда саломат ман аз хоб бедор кунад, ман ҳатман коре ки ман бояд навбат гирам, бӯстонро биём ва партофта Барои шумо дӯстони мо, ки дар муҳоҷират ҳастед, шасту чанд фоизи бинандаҳои канал аз худи Россия тамошо мекунед. Ман барои шумо рафта именаи ҳамин Чоршанбозорро навор мекунам, ки шумо ё ин ки ягон хеш таборотро мебинед, ё ин ки аз нарху навои гов мол бохабар мешед. Барои хотири шумо мерам, дӯстон. Зинда бошед. Шаҳром 05, ако, раи Тутихола чӣ шуд? Худо давлати, намедонам ки аст, шағалаш рехтаган, шағалпӯш шудагааст. Мо аку каме худдорӣ кардем, аз роҳи асфалти Зарафшон ҳозираш барои худ мо дар даруни чанги хок буромду фурӯнса додем. Алҳамдулилло, хуба, хеле ҳамвор шудааст. Ила ҳама шағало истанда, ҳамун ра борунгирӣ нашаваду ара берун шуда бурорад. Шаҳром 05, ако, раи Тутихола гуфтем. Им Мулло Ҳусен Ҳусен. Шаҳром моро зин ту мехӯрум, мораш кам бия. Ҳамту. Шаҳром 05. Шаҳром, хел накун ту. Им Мулло Ҳусен Ҳусен, что-то знакомое имя. Салом алейкум, салом. Абдурахмон Юсупов, акои Аҳрорро сахт салом расонед, иншоалло. Голд Голден, паго Баҳром Тиллоев салом гуфтан аз ёдатон набурод. Аз номи кӣ? Аз номи Баҳром Тиллоев, иншоалло. Додаи ҷувон часки сея. Баҳром Зарафшон қассоб. Алло, алло. Иншоалло. Ҳа? Ман рости гап, бахшиш мепурсам, ин номҳо дар ёди ман нанеста. Асрор мебиёр. Ман кисали вай дорам, ман ному фаромӯш мекунам. Иншоалло, мепурсам қассоби Зарафшона. Асрор намегирифта. Александр кардам, як бор Баҳромро навор накардӣ. Ҳозир занг ту мезанам. Худо хоҳад, мешавад. Зулфиқор Шарифзода, салом алейк. Курси рубл ҳамӯз аз баъдабед рубл баробар шудагааст ба 109 сомонию 50 дирам. Масчосити, салом алейкум аз шаҳри Сочи. Москва, не Сочи. Ва алейкум салом, дӯсто, зинда бошед, мардуми Сочи. Зинда бошед. Ин мардум нав дуромсодани мо, нав аз дили мо буромадан. Нависед ягон чи, хоне, ки мо рости гап ба комментархонӣ одат кардагӣ ҳастем, аммо гапи зиёдӣ мо нест. Мардуми Сочии шариф. Баъд Андарваш Сити чӣ? Тоҷиддин чорта ҳафт, салом, бародар, масҷид тинҷист? Погода как? Погода пока нормально. Шабо шабнам мефурод болои мошин, хиробча. Алло, ҳаяш мебурод. Рӯзона ҳаво Ҳаяш. гарм. Ҳамин дидед, ҳамин хел мегардама. Ҳаяш мебурод. Богдан Иванов, салом алейкум, эшон Муҳаммад. Ва алейкум салом, оғои Богдан Иванов. Ин касам яке аз спонсорҳои канали мо, Богдан Иванов. Худованд дар касбу кори ин кас низ баракот диҳад, чӣ хеле ки бар Шоди Муҳаммад Заҳриддинов дуо кардем. Зинда бошанд. Ино ҳар душон спонсори ҳамин канал ҷа доим дастгирӣ мекунанд. Зинда бошанд. Зулфиқор Шарифзода, ако, боботоеро салом гӯед, иншоалло. Масчосити курса гуфтед, гапҳо дар ёдмон буромаду бурафт. Чӯ мекунем? Ин ҳамин ҷангу ҷанҷолҳо ҳамаш таъсираш ба ҳамин рубл расидасту ҳама вазниш дар сари муҳоҷир задааст, ки муҳоҷирои мо, ки ҳама аз Россия кор мекунанд, авай ба пулошон проблема, ҳама пулашо қучоқ карда хоб рафтанд. Рубла як курс баланд шавад, фуру олиш кунем гуфта, ҳама гаштааст, ҳай намекунанд. Гулов Субҳон, нархи пахта чанд пул? Хуҷам, салом алейкум. Ва алейкум салом. Аз 7 то 7:20-30, ай боло нест ҳозир. Чинаки пахта 1 сомон. Чизоро мепурсанд, интересовать мекунанд. Зинда бошед, Гулов Субҳон. Тахмин як чанд гектар зиёд пахта айда, тахмин ҳарасиё пул ҳай намекунад, ки пахта шудааст гуфта. Не, зинда бошед. Зинда бошед, акои Гулов Субҳон. میگم من که بعد ساعت 8 که ضبط نکنم من میشنم. 874 52 33. اون 8 ساله. Рӯи деҳқон сафед, бале, дӯстам. О, лем рӯи деҳқон саб сафед бошад, нуронӣ бошад, кисаш пури пул бошад. Олим Мардонов, шумо куҷода хоб? Ман хоб нестам, дар дукони ҳоҷи Файзуллоҳхӯҷа дар минтақаи якум, колхози Сомониён. Шоди Муҳаммад занам, дилтон чӣ мекашад дар магазин? Марҳамат, гиред, хӯред. Не, дилам ҳечи намекашад, дӯстам. Зинда бошед. Голд Голден, паноҳтон ба Худо. Иркутсканда соат 23:00. Шумо ба шумо низ паноҳи Худо, хоби хушро барои шумо хоҳон ҳастам, ки бо Худованд шуморо соқу саломат саҳар бархезонад, шуморо дубора фурсат диҳад, то ин ки як нафъе барои худатон гирад. Александр Краснов, нархи пахта бо рубли русӣ як шуда ку? Бале, барои чӣ? Шоди Муҳаммад Заҳрдинов гуфтям. Не, дӯстон, зинда бошед, касби кори шумо Худованд баракот диҳад. Зинда бошанд, дӯсто. 1 соат шудааст, манам ба фикрам худоҳофизӣ мекунам, чунки як корама худоҳофизӣ кардам дар кор, то ин ки свет намурдам, корро буд кунам. Дӯсто, зинда бошед. Раҳмат барои пешниҳодтон, Шоди Муҳаммад Заҳрдинов. Yes. Муҳаммад Бобомуродов, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, оғои Муҳаммад Бобомуродов. Хуҷанд бозор дуюма нарафсодиед данум шуд. Шумо, значит, ахешаи худам будед, Гулоб Субҳон. Аз рафти ҳамун навистагитон фаҳмидам. Нарафсодиед гуфтам, ки унҷанда вияш нест, ҳамун лояш нест унҷара барои рафтани ман. Ман, рости гап, адас ҳамин хел кор намебиёд, фақат таксӣ мезанам. Агар ман таксигӣ нарафта вай бозор борам, уже барои ман ҳеҷ кас дар унҷо даромад намешавад. Барои хотири вай анака ман унҷо, чӣ мегӯ, намерам. Ҳозираш як ҷо пурсидӣ истодам, агар ҳамун якта специалист аст аз Ӯзбекистон, агар ҳавай туғрӣ кунад, пул кор кардан шавад аз ҳамин Ютуб, ба ва маҷбур ба шумо нагӯедам, ман худам бозорро шарт задан мегирам, дӯстон. Машраф Ҷумъаев, паноҳтон ба Худо, дуогӯи шумо ҳастем, дар ҳаққи мо дуо кунед. Худо нигаҳтон дорад, дӯстон. Кӣ бошад амин? Кадоме менависад, удалить мешавад. Ман нафаҳмидам, кӣ буд, чӣ настройка буд. Шаҳром 05, 30 нафар шумо тамошо доред, куҷо меред? Шодимуҳаммад Заҳрӣ, ягон себ ё об ё ягон чи дигар. Зинда бошед, дӯстон. Шодимуҳаммад Заҳринов, марҳамат. Гулоб Субҳон, бале, дӯстон, зинда бошанд. Хешаи дуюми часка бозори гову мурғ равед, худо хоҳад насиб. Телефон. Шобия. Шобия мезанам. Хуб, хайр, дар паноҳи Аллоҳ, зинда бошед, паноҳтон ба Худо, дӯстон. فقط واتساپ گرفت در شما با ماشین. Паноҳтон ба Худо, як якта паноҳ ба Худо кунед. بابا نغزت اینجا. با کدامه در روسیه دادن پلی. چی خیلی براشم لیلی که آقایزم در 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 прямой эфир дида сразу куште та. Дар номи бача суруд дар ақидаи Зарафшон Муллоназир гуфтугӯ одамай салом гӯед, Муллоназир. Сасуми баъд телефон сараш гранг шуда. Иншоалло. Дар гами дар номуш дар пушт телефон шума парт меша. اول حال من وای شکرم وای شکرم پیش برم من شکرم. Вай вай, а? فقط وای وای. Гап нест, акои теҷе чортunu. Акои Муллоназир, Худо хоҳад, ман салом мегӯм аз номи бачаи Зарафшон. مشربران درون گم سوریان کی میبر کی میبر ها. Э, бобо, чиз мегӯм? من مشربران مشربران میبرم. Чиз мегӯӣ, бобо? Э, бобо, чиз мегӯӣ? А? Э, чиз мегӯӣ? Э, مشربران. ишкамши дар кар зада, ин чизҷо ҳа? در مزارم. Бо не дар сир хаброн надора дар шиви. ای بابا من بابا پشم کیلو کیلو ما прямой эфир گپ زن پناه تو خودم. Деҳқон рӯш сафед не. Дар номи шумо гарам, оғои теҷе чортunu. Зинда бошед, дӯстон. Шунаи шумо ҳама куҷо? Балхи ма Ашраф гирифте? شب جنده خون پرداخته تو بری. Дӯсто, якта якта хайрхуш ки дард шуд ва ман остем дар эфир бурум. Ҳозир 19 кас нигоҳ карда диди. شب من آخر من زنگ زدم نمبر من داده تر نمبر من تتر من نمبر بگیرم و کار دو من نمبر من گیرم. Ҳаққи Худо хоҳад, ҳаракат мекунам тез тез эфир кунам, чунки инҷанда мегафон гирифтем, аз рӯи гигабайт кор менада, гигабайт 25 гиг метарад, як симкарта гирифтем, ман намедонам чанд рӯз мерасад. Високи баланд гуфта ба пеш куни ки мегӯям мардум одам мегӯянд да ҳамон вай хуш мекунад ҳамон сир сталба ҳамон ҳамон вай дар онҷо бошад, дар онҷо маълим чӣ пурсем, маълим маълим мепурсад ба дар чӣ гапро мепурсем дар роҳ дода ҳамон високи баланд вай високи баланд дар сими сиёҳпӯш кардем мардум. Ҳар дӯсто боқӣ сарбаланду хонобод бошед, паноҳатон ба Худо. Ҳаракат кунем, фақат суханои нек нависем дар комментариҳо. Ҳамон сефазра. Худо ҳамаамонро нигаҳ дорад. Ба вақте ҳоҷи вай вай ҳамон сарб да бо да ҳоҷи пурсидан. Хайр, саломат бошед то эфирҳои ояндара. Ҳатман, Худо хоҳад, пага навора тамошо кунед. Бо касоне ки обуна набудед, ҳатман обуна шавед, ки аз ин навораи хуб баҳравар шавед. Рости гап, 60% бинандаҳо бе обуна тамошо мекунанд моро. Паноҳтон ба Худо. Ин аком Ямская, Ямская, салом алейкум. Алейкум салом, оғои Ямская. Агар вай бошад, ин чӣ пурсам ман? Гам нест, ако. Ямская, гам нест. Ҳаракат мекунам, ако. Ман ин чиза ба навбат мегирам. Ам бозор медаром, хел медаром аз дасти чап аббуқо сар менам, аббуқор адо менам, ба ба байни бозор мебурам. Аз назди гӯсфандҳо ба хел буромда мерам. Чунки ман ранги дигар специалистҳои гов вай нестам, ки ҳама шиносам. Ман рост баъзан мешавад, ки як гову ду бор навор меём. Чиба ман ин чизҳоро гов чаққа нестам. Ман ин наворро фақат барои ҳамин дӯстое, ки дархост мекунанд, ку барои ҳамаё навор мекунам. Ба ҳамин хотир аз як лаб буромадан мегирам. Диловар Шарипов, салому алейкум аз Иркутск. Одамонам съёмка кунед. Ҳаддал имкон. Аку обязан не, ҳаддал имкон ҳаракат мекунам, ки ягонташ ғалтаду хел фақат гову мол не, одамоям кам кам ғалта. Чунки ҳастанд баъзе аз одамо намехоҳад, ки дар навор дида шавад. Меҳриддин Наҷмӣ, салому алейкум. Алейкум салом. Шодибек Мирзоев, салому алейкум аз Тюмен ба Аҳрорхӯҷа. Чиба дер дуромдед? Ман вақти рафтан мешавад, аку мардуми Сомониён дуромда мегиред. Ман аллакай вақти хайрхуш кардам дубор бо шумо дурумсодед. Хобтон бурдааст тахмин, ё ки душ пӯш карда кор омада, ё ки ужин пухсод буде тахмин. Набошад, ман барвақт сар кардам, де охи ман камтар корам хонува. Ба саломатӣ хуба нако, худоро шукр. Ассалому алайкум БСВЗ БХЗВ. Ин дар номи шумо гардаме. VFP. Ин каксиан рестлинг боз менад тахмин VFP. Зинда бошед. Шаҳром мегӯ номери картара тед. Карти киро дар назар доред? Карти худи мане, ки ин Аҳрорхӯҷа аюн муомилатон аст ба Аҳрорхӯҷа. Ман аз шаҳри Ханти Мансиск, Ямская, Ямская. Зинда бошанд мардуми Ханти. Хантиҳо обычно дар Ханти Мансиск мардуми дуюмаш аст, ки мешаванд. Зинда бошанд. Ба акои Аҳрорхӯҷа салом гуфтам. Меҳри Наҷмиол акои Аҳрорхӯҷа ба кадоме сахт гап заданд дар бери кори заруришона. Ҳатман дорам аз номи Шодибек Мирзоев, аз номи шумо Меҳриддин Наҷмиёл салом мерасонам. Ямская, Некрӯз аз Сомониён ҳастед дар бозор? Некрӯз аз Сомониён. Писари кӣ мешавад? Некрӯзи Аламов дар назар доред? Бо кӣ бошад Некрӯз дар Сомониён? Шодибек Мирзоев, агар картина дар назар дошта бошед, агар 92 964 79 61, 92 964 79 61. Бо агар ин дигар кас дар кор боша, бо дигар каси гуфтам. Бале, ман аз дуюм сахт салом гӯед, дӯсти ман мешаванд Некрӯз. Аламу вохи? Я алам ҳамин ҳамсоя қабат ба қабати ман, ҳами деволам тарафи хонаи Некрӯз ба. Баъд номи шумо чи? Ҳамин номтон як нависед унҷо, ба мо гӯям ки Некрӯз Ямская, гӯям, акҷо мешунавад кия Ямская? Лабо дорад. Некрӯзи лабодор кия дахто? Некрӯз Салимов гӯе? Некрӯз, Некрӯз Салимов а? Некрӯз Салимов ё Аламов? Лабудор бошад Салимов. Бачи кия? Бачи Акрамбеги ҳоҷӣ. ТJK, ассалому алайкум, ҳамин бародар видеоҳои беҳтарин мекунанд. Раҳмат, ки қадрдонӣ мекунед, ТJK. Фиямска Фирӯз ман гам нест, Салимов бошад. О, ба фикрам ҳамун лабодор лабои кабуд дорад. Дастгирӣ ки ҳамин блогери пешрафтаи масшоҳ. Ин бача шиносаш аз дуюм Некрӯзи мешинохта, лабо дошта. Номи ин бача Фирӯз мегӯ, саломи ман расонед. Шодибек Мирзоев, Аҳроқхуҷа Шаҳром номери картара мепурсад. 92 907. Ини Аҳрорхуҷа 92 907 79 11 бо я мелтеқ. 907 79 11, 92 907 79 11. Шаҳром мешинасе? Чиз мехун? Бачи сиданва. Ҳат бо ман халам карти ман метарсонӣ. Хуб ҷо буда. Хуб ҷо буда. Бо ман шиштиам, вале ин бачаҳо картир метарсонад ва мебурам гуфта. Агар имкон бародар, илтимос, дар карти ҳамин бародар блогер 100 рубл партем барои пешравӣ канал, илтимос бародаро. Агар имкон бошад, илтимос, дар карти ҳамин бародар блогермо 100 рубл партем барои пешравӣ канал. Ба шумо барор раҳмат барои наворҳо беҳтарин. Зинда бошед, дӯстон. Хоб, хеле ин ка ТJK дастгирӣ гуфтан ку, кисе дастгирӣ мекардагӣ бошад, 92 964 79 61, 964 79 61, Душанбе Сити якта. Кисе бо хеле метарсондагӣ бошад. Рости гап, симкарти нав гирифтем, ина пулаш буровардан накор. Ҳа, хушмахта мекунед? Зинда бошед. Ай дӯсто, худо нигаҳтон дорад. Ба шиштани ман хело шиштам. Касе успел накард, айби ман не. Паноҳтон ба худо.